салому алейкум дӯстон. ипекҳои туркиро арзон кардагим. распродажа либос 500 сомона. касе ки 4 либос боло мегирад 450 сомони нархи Туркия хар меғата. беҳад материалшо материали хушрӯй, ҳамаш Туркия. адресмон бозори Корвон, дарвозаи Пажарка, дасти рост, 4 қатор 119 дукон. бо номерони дар таги видео мемонем. касе ки омадане занг зана ёки адреса наёва бо ягон савдогар пурса бо мефаҳмонатон. беҳад материалшо материали тозаи хушрӯй. ипеки Туркия касоне ки бо пӯшидагиам бо медонанд, касоне ки гирифтагиам чанд боре гирифтагиам материалшон хушрӯй ё материалшо беҳад материали хушрӯй. ипеки тоза туркӣ худаш ҳамаи молаш хушрӯй бо паплинои туркиам дорем. бо биёне пеш бинед, тамошо кунед. дӯстон лайк подписатсияро фаромӯш накунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмат барои подписатсия, лайк мондан. доставка дохили Душанбе роҳи гона, душанбе беруна доставка дорем.